дар сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дастгирии ятимону бепарасторон, маъюбону барҷомондагон, оилаҳои бесаробон ва ниёзманди ҷомеа мавқеи меҳварӣ дошта таҳти ғамхорӣ ва таваҷҷӯҳи пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад. ҳамасола дар арафаи иду ҷашнҳо аз ҷониби пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ин қишри ниёзманди ҷомеа кӯмакҳои моддӣ ва тӯҳфаҳо расонида мешаванд. дар ҳамин замина тӯҳфаҳои идонаи солинавии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба 275 нафар тарбиятгирандагони мактаб-интернати ҷумҳуриявии низомаш махсуси шаҳри Ҳисор дастрас карда шуд. тӯҳфаҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки аз сару либоси мактабӣ, либосу пояфзоли зимистона ва шириниҳо иборат буд, аз ҷониби муовини сарвазири мамлакат Дилрабо Мансурӣ ва намояндагони мақомоти маҳаллӣ ба тарбиятгирандагони мактаб-интернати ҷумҳуриявии низомаш махсуси шаҳри Ҳисор расонида шуданд. ҳангоми тақдими тӯҳфаҳо гуфта шуд, ки ғамхорӣ нисбат ба маъюбону барҷомондагон ва ятимону бепарасторон дар сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҷойгоҳи махсус дошта, барои беҳтар намудани шароити таҳсил ва зиндагии онҳо пайваста тадбирҳои зарурӣ ва самарабахш андешида мешаванд. ин иқдоми сарвари давлат хушҳоливу фараҳи тарбиятгирандагони ин муассисаро афзун намуда, аз он изҳори хушҳолӣ карданд, ки дар як кишвари ободу зебо зиндагӣ карда, дониш меомӯзанд ва ҳамеша таҳти ғамхорию дастгирии пешвои маҳбуби миллат қарор доранд. 9 сол мешавад, ки дар мактаби интернати мазкур бо таълиму тарбияи шабонарӯзӣ бо роҳнамоии омӯзгорону мураббиёни собиқаш фаро гирифта шудаам. боиси хушнудист, ки имрӯзҳо дар зери сиёсати халқпарвараи пешвои муаззамамон миллати тоҷик дар зери файзу эҳсон, сулҳу субот ва якдилию якманавӣ зиндагӣ намуда, парчами тоҷикро ифтихормандона аз тоҷик буданашон парафшон месозад. ва ман ҳамчун фарзанди бо ору номус дар зери парчами миллӣ пайрави фарзандони миллат умр ба сар бурда исӯзам, ки он тавлидгари нуфузу шаъну шарафи насли оянда ба ҳисоб меравад. имрӯз, ки дар арафаи соли нави мелодӣ қарор дорем, аз фурсати муносиб истифода намуда ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон миннатдории кулли тарбиятгирандагонро барои иқдомҳои хайрхоҳонааш, ки дасти равну шафқат ва навозишу самимият бар маъюбони ятимон пайваст саррӯз менамояд, мерасонам. бо муҳаббат ба марзу буни ватан ваъда медиҳам, ки ба ивази ғамхориҳои пешвоямон мактабро бо баҳои хуббало хатм намуда, мувофиқ ба сайти донишам дар оянда корсози ҷомеа мегардам. ба хотири болидарӯҳии бошандагони мактаби-интернат дар ошхонаи муассиса дастурхони идона ороста шуда, аз ҷониби аҳли ҳунари бахши фарҳанги шаҳр барномаи рангини консертӣ манзурӣ ҳозирин карда шуд. маврид ба ёдоварист, ки дар мактаб-интернати ҷумҳуриявии низомаш махсуси шаҳри Ҳисор 275 нафар тарбиятгирандагони гирифтори бемории полиомиелит ва фалаҷи майнаи сар ба таълиму тарбияи шабонарӯзӣ дар муассиса фаро гирифта шуданд. аз ин шумора 216 нафар писарон ва 59 нафарашонро духтарон ташкил медиҳанд, ки барои будубоши доимиашон шароити хуб фароҳам оварда шудааст. раванди таълим дар синфхонаҳои барҳаво муҷаҳҳаз бо таҷҳизоти замонавии таълимӣ гузаронида шуда, ба тарбиятгирандагон 24 нафар омӯзгор ва 24 нафар мураббиёни соҳибтаҷриба бо тахассусҳои гуногуни касбӣ машғули тадрисанд. кори таълиму тарбияро омӯзгорон бо усулҳои мутобиқ ба сину сол ва дар доираи фаҳми хонандагон ба роҳ мондаанд. боиси ифтихор ва сарфарозист, ки дар арафаи соли нави мелодӣ аз ҷониби пешвои муаззами миллат боз ҳам тарбиятгирандагони мактаби интернати низомаш махсуси шаҳри Ҳисор аз меҳрубониҳои пешвои муаззами миллат бархурдор гардиданд ва мо ҷавобан ба ҳамаи меҳрубониҳои пешвои муаззами миллат кӯшиш менамоем, ки хонандагонро дар рӯҳияи ватандӯстӣ, хештаншиносӣ ва худогоҳии миллӣ тарбия намоем. ҷиҳати дар раванди таълиму тарбия аз технологияҳои иттилоотӣ ва дастгоҳу таҷҳизоти лозима истифода намудан, алҳол дар мактаб-интернат 28 адад компютер дар синфхонаҳо муҷаҳҳаз гардонида шуда, хонандагон аз онҳо самаранок истифода менамоянд. дар муассиса баҳри рушду пешрафти малакаю маҳорати касбии тарбиятгирандагон маҳфилҳои ҳунаромӯзии рассомони ҷавон, сартарошӣ, пухтупазӣ, дузандагӣ, ҳаваскорони ҷавон ва варзишгарони ҷавон ба роҳ монда шудааст. маҳз бо фароҳам овардани чунин имкониятҳо бошандагони ин даргоҳ пайваста дар озмуну олимпиадаҳои ҷумҳуриявӣ ва мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок намуда сазовори ҷойҳои ифтихорӣ гардидаанд. шукргузор ҳастем, ки насли истиқлолияти ватанамон ҳастем. аз ин шароите, ки ба мо муҳайёу фароҳам шудааст, мехоҳем дониши худамонро сайқал диҳем ва
ватанмонро дар арасаи байналмилалии ҷаҳонӣ маъруф намоем. ҳоло дар мактаб интернати ҷумҳуриявии низомаш махсуси шаҳри ҳисор баҳри боз ҳам беҳтар намудани шароити будубоши доимии хонандагон тадбирҳои зарурӣ андешида мешаванд. дар баробари ин ҳама ғамхориҳои давлату ҳукумат наврасону ҷавононро зарур аст ки илм омӯзанд, донишҳои замони муосирро аз худ карда дар оянда ҳамчун фарзанди содиқи ватан баҳри боз ҳам пешрафтаю шукуфон намудани диёр саҳми босазо гузоранд.